دوستانی عزیز نمی هفتم دروازه جای پسودای اپتاوی آدرسشون اینه ها جایی که همین پسودها اینه میجا جایی همه چیزی که همی محوز نوار کردم همه چیزشون از نشون میدم اینه میجای آدرسشون آخرون کانتینر خودش معلومه اینجا شوابر همه چیز دارن تمامی چیزشون هسته اینه ایو طرف کاروان اپتاوی جای پسوده ها салом алейкум дӯстони азиз имрӯз омадам ҳамун ҷое ки фақат нишон метим борои нав овардиян ҳамха чизои интересне бо гуфтум барои шумо я навор кунам беҳтарин чизо овардиян инихе барои ванада мондан да косметичка бория тамоми чизотона мемонед самаклеиши бақувватай ман зубнои пастамонакша гирифтам беҳа чизи хуб буд и косметика мемонӣ ҳам хе калонай духтаро ҷашда метонед салфетка бумонед айҷа салфеткаша мегирен ин набор шуда беҳад чизи хушрӯ ака як даста сима нишон ина духтаро иҷада мемонед дарунушда мемонед чихар чизи нағзай видеош боша бо видеоша мемонам тамошо кунед 150 сомон ина бо ина намудаш ҳастай бо иш калонтарай размераш хали ручной бурдандам удобнияй ҳам инай полка дора як бисёр ҷо дора ира бинед чанқад чизотона мемонед инам ванада хушрӯ пеши вайдам оинадам бумонид беҳад чизе вая мемонида меша ки ҳам шкатулка истифода баринша беҳад чизи зур мода маҳқул шуд духтаро ирам 150 сомон баъд инаи катушки мегира пат мегира инаяй хали чизо овардиян чизои новинка баъд пат гира ки инаира ҳозир нишон метиҳам ҳам хе арзон духтаро инами 45 сомон и электрический заряд қати кор мекунад бинед суратшда пата чихе мегира бо нехе ҷои пат и гарантияш қати пат мегира беҳад чизи зур мада маҳқул шуд ҳозир тарзи коркунишам нишон метиҳам ина духтаро инаме чихе кор мекунад ира ман видеоша дидам ку дар ҳақиқатан патам мегира тоза мекунад чихе чиз даркорияй ина бовар кунед ин нарх намеёвед ҳамхе арзон хушрӯ хай медонед ки ман как всегда чизои арзона навор мекунам инаи мерни вай лошка любой размер форатон то 130 грамма нишон метиҳад ина хафо мекунед пеш мекунед инам ха чизи нағзай духтаро бо иҷаш магни дора магни дар оҳан мечаспад танаи халадени ки ягон ҷои намеха мемонед мечаспад иҷа чирти деста духтаро касе дар ширкати атомӣ кор накардестай ҳолиам дер нашудай метонен кор кунед тамоми давлада мешава кор карда вақте кор карден маошотон баланд шуд соҳиби ҳамаи чӣ мешавед аз худтон вобастагӣ дорад дӯстони азиз як структура месозен танҳо бо ду одам бо одамотон одам мебира ҳамхел структура калон меша маошо баланд мешава ҳамаи ҳамин маҳсулотош номери як дар ҷаҳонаи шифоия табиия беҳтарин маҳсулото дора барои ҳамаи дард маҳсулото дора духтаро инами хемохемиш номери якай ки барои давлени барои асаб стресс барои витаминои инсона барқарор кардан танҳо як маротиба харид мекунен дар 6 моҳ беҳад кори осоне расходи зиёдӣ надорад баъд духтаро ҳамин наставники беҳтаринам роли асосира бозӣ мекунад ки вақте наставник хуб боша шуморо ёрдам метиҳад ҳамроҳи худаш пеш мебара анами наставника барои шумо тавсия медиҳем ки одами дилпирай ҳамроҳи худаш кора пеш мебара қаттон камта касои омадаги чизаш духтаро танаи халадинда 100% поёнда ҷа каҷала омадаги начаспид чизи зурай духтаро 20 сомонак баъд ин хали самаклеиши каседа дар кор боша иам чизи зурай ду тараф клей дора тамоми чиза мечаспонем ирам чизи зурай духтаро бо чизи маҳқул шуд скриншот кунед номероша мемонам номерошда нависем ватсап дора нархоша гап мезананд доставка доранд доставка мекунанд беҳад чизи зурай инай картошка бурак 140 сомон ҳамха чизи нағзаи бақувватошаи оригиналошаи духтаро ҳозир бо новинка чизо инаҳа тирезашувака диққабаташ ва як пешина якқабатара меқапид инаи диққабат магниташ ҳам худаш вазбинака магни дорам хас хушрӯ меқапад тирезара мешува ҷое ки наметонен шушта и ҳам хе удобнияй банд дора бо меқапенша аҷоибот чизи зур биёен харидорӣ кунед
яхел чиша ман нархоша гап назанам духтаро намедонам яхел чиша шумо вай кунед номеришонда нависе нарх навоша гап мезананд доставкато мекунанд инай тухмонак бинед чо чизи хушрӯ ё борои навай духтаро ира бинед сер я тухм мемонӣ ҳамха чизи хушрӯ на 50 сомон духтаро айноми канали ма гап занем бо арзон мешавад 45 сомон метиянд баъд бо ина як чизи нав ман гирифтаги духтаро медонем зеленгира гирифтам ай у намудиш гирифтам ина боло умуман 2 ҳафта зелен свежи места ва я этажаша ини 2 этажаша духтаро ина як полка и бологиша да тагиш мемонен такшам места як қабат меша бо дуюм қабат беҳад чизи хуб чизи наз ина маҳкам мешава и 6 сомон ина духтаро чизи зур 2 этажаш новинкаш ина има гирифтагим як этажаша бо ина свети сабзша доранд ина сафед сабз бо ина хел оварда ина тухм гиракшам зурай ята мегирен якта дигаш мебиё ҷошда места удобни чизое ки барои кухни дар кора не салфетка гирако ина и барои даруни холодильник да мемондагӣ чизай духтаро инами клубника то ҳатто тухм чизе хоҳен и ҳуй ихе кушода мешавад дар холодильник нехе даста дора ҷо мешавад ҷоро кам мегирад и ваяй я экономични ҷо мешавад дар холодильник да мевара мемонен тоза хушрӯ нигоҳ медора баъд соковыжималка овардиан беҳад хушрӯ ина апельсин любой чи ами цитрусовира сок шуда зурайда чизои вайда сокои апельсин мандаринда ина кафемолкашон 100 сомон беҳад хушрӯ кафемолкаи майда мепурсиден и соковыжимал 100 сомонишам беҳад чизи нағз бо як чизои нави дига духтаро ина измилчитил чизе ки кам тарака мекунен и заряд хатияй ира бинед чӣ зур кор мекунад я бо заряд мемонӣ чизи беҳтари майдаҳак чиз нока мекунен ягон зелена мезанен чӣ менем тоҷико хумон шакароб да нугул тайёр мекунем ку даҳами мезанен 1 минута санг да зада наместен санқати инами чизи беҳтарин 2 помидора мекунен як зерабои якта пиёла да зерабои тайёр мекунен беҳад хушрӯ размериш ами як пиёла буряй хушрӯ чиз бо арзон 35 сомон ин нарха ба худо да ҳиҷ ҷо намеёвем бовар кунен ин нархи арзонай баъд иҷада ина тамоми условиёш чизош дар коробкаш навистагия чира мезанӣ ҳама чиза гуфтагия даже ина чеснок сабзӣ чизои сахтам гуфтагия ина помидор ҳамаи чиз инаи барои помпаяй помпа барои обое ки ина мехарем тайёрай бақлашкода мемонем болошда 2 намуд дорад иш 35 сомон иш 45 сомон меҷиқи об мебиёя чизи беҳтарин айлави бақлашка намерезива помпои тайёр помпа насос беҳад чизи зур баъд ини хали чизови шилкои нав овардиан самаклеша ина клеош зур мечаспа ма часпондум ком хай самаклешои ҳамиё зури бада и ҳам ирола бозӣ мекунад хоҳен ина муд мекунед хоҳен их ай боло мекунед духтаро ина болода мечаспонед чӣ қа хушрӯ чизи нағз дар корӣ и 3 донаш 10 сомон арзон ина хали чизое ки ма гирифтам духтаро аҳмиё бо доранд бисёр чизои зур доранд инами стиральни майдача доранд барои наски шӯи зурай беҳад чизи зурай ина измилчитили дигар бо духтаро калонтар измилчитило айнаму доранд стиральни 230 сомон буд беҳад зураи качествениёшай духтаро ба майда меша калон меша ҳами размеро мешава ина измилчитил и 40 сомон духтаро ира бинен чӣ чиз дар корӣ тамоми чиза гӯшт ҳамаи чира мезадай баъд ини хали контейнеро омадагиай аймиш ки ма гирифтам сета дора беҳад чиз зур ҳатто зелена амодам дар нушда чиза реза кадаам мемонем ҳичи намешава резин дора ба қувватай и 6 сомонай бо ин калонош овардаган ё тоқашай ё калонай размерош 40 сомонай 40 сом 60 сом 5 литра и 3 литра буда и 5 литра и беҳад калон духтаро чизои наз холодильникда ки умуман запахи ягон чи намегира бовар кунен ҳамаи чиз доранд хеле спецницоҳо доранд чизое ки ҳамаи чизи даркорӣ ини хали бо тирезашувак доранд бо ин намудозӣ овардиан и як қабача меқабидай пластикара и 2 қабача меқапам ина ин намудо ҳастай вареник мекунен қолабак
тиёрко хайнаи намудо ҳастай бо чизо тиёркора нарша гуфта будам дар видеои пешина ҳастай духтаро нархи навошон ина духтаро сатилои нав овардиян ма я бур нишонтон тим барои мусор ира бинем беҳад хушрӯи худш автоматически бо мебиёй бо ихе хоин ай иҷаш мекушоен ина мебиёя маҳкамиша иш майдатара 65 сум иш 10 литр будай майдаш калонаш 15 литрай 90 сомон беҳад чизи хушрӯ чизи фасон культур наместа кришкаш маҳкамак запх намебурай туаледа ина чанд расветкоша дора ина дига намудои круглие бихоҳен ина иш чоркунҷай беҳад вай вариант бисёрай расветкоҳошам бисёрай биёин ай пеш бозори корвон да ҷойгир астай номерошона мемонам кадоме ки омада наметонен хоҳен доставкатон мекунанд оптови бор мегирен оптови нархтон метиҳан агар бихоҳен ки барои як дона штучни бихарен штучни ҳам метиҳан ина инамуд диффузаторо ҳаста и диффузатор барои мошинай 70 сомон ишам диффузатор барои хона ҳамихе запхш зур озимо запхша дидем беҳад хушрӯ ҳамихе хонара пахш мекуна буш 70 сомонаш бо биёин ай номи канали ма гап занен скидка мешавад ина дӯстони азиз ай инамуд кавлезу кафгиргирако наборо ина ҳастай нарх навоша гуфтагӣ будам ҳаматон медонем 150 160 110 сима ҳастай баъд ани хали ланч боксо барои мактабравӣ кӯдако садиқравӣ беҳад ланч боксои хушрӯ доранд ай ҳамаи кавлезу кафгир ҳозир омадан занако ай номи канали ма гап задам пеши худам да духтаро ма дидам айми харидорӣ канан свети сериша анами цветча ай инамуд ина бинем ай номи канали ма гап задан арзон доданшон ба шумо ҳам биёин харидорӣ кунен намиҷа навор кадиста будам омадан ина ин намуд овардиам беҳад чизи хушрӯ ҳам равған мегирен контейнере ҳам донагӣ мегирен ҳамаи чи мегирен беҳад чизи хуб ина духтаро ина бинем ин контейнере ки тамоми чиза литр қатиам ҳастай грамм қатиам нишон метиҳад ина иҷа ҳастай донагирам гирифтагия макарон ҳамаи чи 60 сомона и духтаро пластико ё фарқ дора ба қувватай гирдуш резинай вакуумнияйда маҳкам меша плотна ҳичи намешава ҳай тамоми намуди донагирако доранд инами ҷошон биёен любой намуди донагирак ҳастай маҳқул мекунен мегирен то чизое ки ванада туаледа собунмонак жидки милагирак ҳамаи чи доранд ина дӯстони азиз барои шумои ҳамаш утюгошона бинен духтаро соковыжималка доранд утюг доранд паравои утюгошона бинен ма ами паравои утюг гирифтагиам беҳад качестваш зурай ҳолиам хизмат дора ами фирмаи аршия дубайския ма шумода вай гарантияш хати мегум ки чизи нағз мегире инами розвиш 180 иш 230 сум коричневиш утюгошон а 150 сомон сар меша то 300 сомона ҳамаш фирмаи аршияй беҳад фирмаш мада маҳқулай ина чанд намудастай миксерам доранд духтаро ами фирмаи аршия паравои калон доранд ина паравои калон 600 сум буд чизи хай ака ҷо дошта бошен калоншам мегирем бо беҳад калонш хубай майдаш бо барои ҷо надоштагиё майдаҳад блендер доранд дӯстони азиз блендерои набор ина чанд набор тоқашам астай сетагашам астай ина хали измилчитило як тагаш астай иш 270 сомон и фирмаш ина иш 180 сом иш 240 сомон ина фирмаш дигартар ина духтаро биёин харидорӣ кунем инаи миксери калон 850 сомонай инами распаковка мешаҳозе беҳтарин чизе барои занҳо барои ами ошхонада истифода бурдан ина духтаро бинен ҳозир распаковка мекунам ман просто болоша кушодум болош маҳкам буд кушодум гуфтам ту ҳамие дадроношки вай кардам дигар истифодаш набурдам ҳоли ман истифода бариша барои шумо нишон метиҳам ҳамхе кушодум дидам ки ами бидай гуфтам хай распаковка кунам баъд чӣ мекунам духтаро ҳоли тарзи тайёркуниша нишон метиҳам 5 дана садка дорам ба и чӣ мебурӣ лагман мебурӣ ина бинед чанд намуд дора бурору мезадамонам ба ҳазар бинед майда дора
майда дора, камта калонтарак дора, 4 кунҷаборӣ дора, ини хе дарозтар ранги угрода мебирем ку инаи размере угро мебирем. Иш бо камта калон буда ҳоли ёра проба мекунем, нишон метиҳам. И беҳад чизи зурай духтаро, ранги пистолетай. Медонен чи духтаро, хамира мешӯренем барои угро сахт так мешӯрем хамире ки хоҳем тухм меандозем, нахоҳем намеандозем, не ки тухм дозем бо хуб мешава. Инами пистолета мемонем. Меброрум распаковкара нишон метиҳам ки чӣ гирифтем. Ин ҳамин чизи беҳтарин ама дидам, гуфтам ҳамаи чизи ҳамин бачара ман қариб харидам. Биё ҳамин чиз дар кория гирам. Угро брида ҳамаро приорд када наместем ё лагман тайёр мекунем. Чихи кор қина медонем каси тайёр кадаге. И осона ки ов ҷӯшидестай хамири сахт шӯридагита 5 дақиқа мемонен ё 10 дақиқа рӯ мегира хамир. Тамом даруни ин ҳамин чиз насадкашда мемонен. ҳозир мекушам. Ина дӯстони азизи ман кушодумаш на осона камера мегири дар амиҷа тоғри мекунӣ хе ҳуи меша махкам меша тамом ишам насадка ҳай ба иқати мерни вай стаканчик дора ҳозир шана медонам барои че вай дидан дар кор дар комментоша хитоияй неки беҳад чизои хитои хубай медонем ки аппаратои беҳтарина ҳамаша ми хитои худаш мебурора ҳамаи ми техникора баъд юзби қати нами заряд қати кор мекунен инҷа шта заряд мемонем. Свет ҳам набоша, шумо минуда мегирен лагманай угроай хелтон тайёр мекунен бе ҳами тинакни орд. Ман ҳами чихелай рӯи стол дами орд мекардам, ҳамаи намиё орд мешуд, ҳамаи ҷода орд мепарад. Чихелай хали ҳама медона ки ҳами сирфада ки накни рӯи стол дакни орд мепара, сирфада ҳам кади қолин да ордо мепара. И кора хуб мекунам. Гуфтам биё ай ҳами бигирем. Ҳами мо бисёр мекунем, угро мекунем, ҳами лагман мекунем, оши тупа мекунем. Не калонтаракош да оши тупа кунӣ бо хушрӯ мешава, бо хамире бо калон мешава. Вақте ки агар чӣ шава, ма видеоча дора, видеош ҳамемонам як бор тамошо кунен. Оли тарзи каданша худмам да ягон рӯз влогом тайёр мекунам, нишонтон метим ки чӣ хел ҳами мебра, чӣ хел меброра, оби ҷӯшидесте ҳам вақт да меандозӣ мебра, беҳад хушрӯ мешава. Чизи осон тайёр кунак. ҳамин чиза надоштум, иша гирифтум, не ки бисёр чизои ҳамин бачара ман харидорӣ кардам. ҳамин магазинаш чизош арзонай, нархи ира 200 сомон буд. ҳай бо арзон мекунам подписчиком да. Ман гуфтам ки арзон ку подписчикои ман касе мебиё айноми канали ма гап мезанам арзон ку, барои ки озир ман ира нишон тим шумо мегӯен ай ки ҷо гирифтем. Ман маҷбурам ки бояд ӯ ҷои вай навор кунам ки шумо бидонен кадоме ки наметона рафта доставкаам дора, хоҳем бирен корвон, ям корвон бирен, ҳамаи чиша пеш мебинен, харидорӣ мекунен. Саломат бошен то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. How to turn a water bottle into water dispenser. Encosta a mão na parede, deixa o bonde penetrar. Vem na minha direção, tu sabe que eu vou